ассалому алайкум мухлисои канали Саудути ҷамъ каса вардур азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай гӯш кине ки дар имрӯзано омада чирои кардагам ва чира гап мезанем дар имрӯзано вардур азиз мошини ВАЗ 2106 астай Opel Duty астай Opel Caravan астай дар Москва замини арзон роӣ накард яне ки я бародарда замини арзон ай шаҳри Душанбе дар кориш дагай то чанд сма дар кори дарам видео гап мезанам хонаҳои замини сар мешавад ноҳияи Ёвон шаҳри Кӯлов ва ду хонаи арзона ки дига астай дар шаҳри Бохтар яне ки Қирғанда квартираи арзон астай дар шаҳри Истиқлол вилояти Суғ ва шаҳри Душанбе қизиқи видеоамия ки як хонаи заминие бардури азиз 80000 сомон ва дукомната квартира 72000 сомон ай бардури ғарибам шумо метавонед ки дукомната квартирара 501000 рублда бихарен ва дигар чизои арзонам роӣ кардагам видеомузро ба қизиқ то охиша тамошо кунед хулоса зури бадайда агар ҳамчи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои ватсап бинависед ман рекламаш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед раҳмат мегӯм барои дастгиритон меҳри макрӯз суста ассалому алайкум дӯстони азиз ширкати Atomi корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад кор дар ин ширкат беҳад осон буда дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад муддате ки шумо кор накунед балҳотон ҳам хел меистад бо вақте ки кора оғоз кардед ҳамун рақамҳо боло рафтан мегиранд аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои бонуи хонашин фароҳам карда ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтага ки мумкин муддате шава кор карда натоне мумкин муддате шава харид карда натоне барои ҳамин беҳад кора осон кардагиад ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагиад ва танҳо дар тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон гирифта истодаанд шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед рақамҳои мо дар рӯи экран оиди кор дар ширкати Atomi бинависем мо ҳамаша хушушмода мефаҳмонем инчунин махсус ба занҳое ки дар аврупо дар дигар давлатҳои хориҷӣ ҳастанд шумо дар гуфтанем ки ин ширкат қатъи Германия Польша, Австрия, ҳама Венгрия, любой давлати Аврупо саркор дорад, доставка шуда ҳамаи Европа ҳаста. Шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои рӯи экранда бинависед, мо ҳамаша хушушмода мефаҳмонем. дӯстони азизам ки мегзарем ба якум эълони имрӯза бо диққат гӯш кинед хеле ки дар аввали видео гуфтам я бародар дар замин дар корай ана бардури азиз ҳамун рози гап мезанам баъд хонаҳои заминиву квартирада мегзарем я бародар дар шаҳри Душанбе тарафи лучоби поён қариби институт замин дар кориштагиай 3 ё 4 сотиқ замин боша мега мехарам суммаш 30-40 сомон боша бардури азиз инами қасумда мехарам мақсад ана 3-4 сотиқ замин дошта боша ягон кас инами яка харидорай хулоса бардури азиз касе ки замини арзон дорад дар шаҳри Душанбе тарафи лучоби поён қариби институт инами якада занг бизанен ана мақсад заминтон 3-4 сотиқ боша то ами 30-40 сомона ҳам яка мехаридай касе ки мада подписатсия кардаген бардури азиз умед дорем ки ҳамин канал ягон рӯз хонаҳои арзон мехарен ина бардури азиз касе ки аз шаҳри Кӯлоб хона харен мада подписатсия кардаген бо диққат гӯш кунед хонаи дестин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Гулбоғ 2 паси боғи бобо Тилоевич болои масҷиди ҳоҷи Мирзо 6 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ хонаҳо ремонтдораш хелек десен ва на кухни туалетам доштай ҳавзи 6 донаҳа дора ва сирфарам бардури азиз доштай овсоч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100% қариби хонада мактаби 34 мағозаҳо яъне ки магазино ва масҷид наздик будай хулоса хона бардури азиз ҷои беҳтарин да будай нархиш 137000 сомониш мега ина бардури азизам касе ки аз шаҳри Кӯлоб мисол хонахар бошен занг бизанен арзон мекунабо номерои бологиш номерои якай хуршедай номерои поёнгиш ватсапи расияшай хулоса занг зада маслиҳат кунен беҳтарин нархайда бардури азизам мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза хаста набошен аммо лайкҳоро фаромӯш накарда бошем боне ки мошини фурӯшии ВАЗ 2106
беҳад мошинои хубане ки касе ай кардагия бигав ва ма ай кардагиам. Хулоса бардуи азиз ваз 2106 соли баромадаш 1979 солай сӯзишвориш бензин моторош 06 мега коробкаш механик ҳуҷҷатош 2 моҳи дига мондагиай задагӣ пусидагӣ надора бардуи азиз мошин як даст гаштагиай мега мегирӣ фақат ҳаиш мекунӣ. Ина бардуи азиз суроға ноҳияи Темурмалик дабудай нархиш 25000 сомон. 25000 сомон бардуи азиз касе харидор бошен занг бизанем биган ки номерои канали бачаи ачкидор гирифтам арзон мекунабу. бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш мекунанд ки хонаи арзон ай шаҳри Бохтар бимон, яъне ки ай Қирған. Ина бардурои азиз бо диққат мара гӯш кунед. Хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, поёни вокзал, қишлоқи Бибихӯрам. Ай вокзал ами Қирған 3 километр поён ай синираи Душанбе. Ами вокзал 3 километр поён синираи Душанбе бардурои азиз. 4 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, кухни, ҳамом дар дирнаш бидай, ремонташ, паталокуша фигура задагӣ, чихеле десен шпаклёвка кардагӣ, ду хонаша дар трезоша задагӣ бидай. Овсвеч мега ҳастай ариқи калон мегзара ба поёни хона, ҳуҷҷатош 100% бидай бардурои азиз. Нархи хона 250000 сомон мега. 250000 сомон камтар арзон мешава ва соҳиби хона гуфтагие ки алиша мешава ба дукомната квартира дар шаҳри Бохтар. хулоса бардурои азиз занг бизанед хонаи арзон ай шаҳри Бохтар поёни вокзал ё бихарен ё алиш кунед ба дукомната квартира дар шаҳри Бохтар. номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза як хонаи арзони дигара гап мезанем. бовар ки пул боша ҳозӣ мехаридимаш да. хонаи десен бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафи Виён, пеши корзавод, раи Қирған, Калхозобод. қариби раи Калон дайда ами хона хичам. 4 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонташ коробка бардурои азиз яъне ки нотамом будай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, нархиш 80000 сомонӣ. ина бардурои азиз бо мегӯянд ки савду тиҷрияти хонаи арзон намемонӣ. ина бардурои азиз марҳамат занг бизанед хонаи арзон ай шаҳри Бохтар бихарен. тарафи Виён, раи Қирған, Калхозобод дабудай. қариби раи Калон ай бардурои азиз точка гарячиеда хулоса. бачаи кампир навора давом мета. бачае ки дар Москва қарор дорен бо диққат мара гӯш кунен. телефона баланд кунен ё навушникора бизанен. бардурои азиз мошини фурӯшии Opel Caravana соли баромадаш 1996 сӯзишвориш бензин, абъём мотораш 1.6 литрай, коробкаш механикай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем мега. састаяниш ба тамоми санъатиш бидай бардурои азиз соҳиби мошин мега ки састаяниш ай вагон да зурай. ами састаяниш вагон набоша пул тавазбират бигӣ мега. адрес бардуро Москва, Одинцовский район да будай, нарша гуфта ки 200,000 рубл бигӯ. 200,000 рубл бардурои азиз. агар ай мошина 200,000 рубл бихарен мумкин ами ака ягон чойпулима да битада. беҳад нархи зурай. Одинцовский район бардурои азиз аёто наброрен. дӯстони азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. ҳамуя дона лайки бепла фуромӯш накунен ва дар комментария 3-4 комментария бинависен да. бардурои азиз эълона давом метем. ин хонаи фасони хушрӯи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъди Шерозӣ, номи пешинаш Чилӣ. 5 сотиқ замин зиёдтарай, 4 дар хонаи калон кардагӣ бо 4 дар хонаи времянка дорад. обши бардурои азиз 8 дар хона мешавада. 4 хонаи калон дорад, 4 хонаи времянка. ремонтошон коробка будай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷат доранд. қариби хона да масҷид, мактаб, балниса наздик будай. соҳибхона мега ки срочни пул дар кора бардурои азиз нархиш 210,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава.
бардурои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ бо диққат гӯш кунед. Ин мошини дестем бардурои азиз Opel Dutya соли баромадаш 1995 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. Абъём мотораш 1.6 пуррастояй, коробкаш механик. ҳуҷҷатҳои мошин бардурои азиз буд шидагӣ бидай, яъне ки тамом шидагӣ бидай. Хадавояш мотораш 100%. Адрес бардуро ноҳияи Нурободда қарор дора. Нархиш 19500 сомон мега. нархи зур ки 19500 сомон. Касе харидор бошен арзон мешава. бешухи нархи ин мошинора дар мошинбозор ё мисол дар яхел сайто бибинен 25-30 неки якада срочни пул дар кора ба фиграм. бачаё чаб хия кофе талха бизаки ба фиграм ховод бурдесаё. кам-кам шух мекунем барои подписчикои хидмат. бардурои аз мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартира десен қарор дора дар шаҳри Истиқлол. Духонага квартира 5 этажда қарор дора, якм микрорайони шаҳри Истиқлол да будай. Думои пешна квартира ремонт доштаи. Соби квартира маълумот додагие ки квартира дар 5 этажай, 2 комнатай мега квартира, 3 та балкон дора, подвалам доштаи. қариби торговый центр. Нархиш 72000 сомонай. вай нарха нигаҳ ки ба пули русӣ 501,000 рубл мешида. хеле ки дар аввали видео гуфтам занг зада маслиҳат кунед. бардурои азиз мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. дар видеои пешная бародар нависта буд ки ака хонаи арзон бимон. мо дар ғарибӣ қарор дорем мега хонаҳои арзон да фақат зурмон мераса. ба хотири ам бардоро, ба хотире ки аму бардоро ки дар ғарибӣ қарор доранд, ина бо як квартираи арзони дигаи шаҳри Душанбе бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, ана тарафи церков Гипрозен гуфтагиай. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 32 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт дошта, соби квартира гуфтагиай ки открытие лестница 1 этаж. ҷои хуб мега, тамоми ана маршруткаҳо мисол мегзаштиянд, тамоми транспорт наздик будай. 300 метр дурай айраи калон. нархиш 230,000 сомон арзон мекунав. бардурои азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза як комментарияи фасони хушро мехонем, баъд чойхӯрӣ мерам. ибрагим Салимов нависае ки гила овардам ай фархор, савдотиҷӣ шид қариб 70000. о бача қанта бизане ки Ибрагим. саломат бошен. я ҳаракат кунен то соати 7 саҳар 70000 подписчик шем, соати 8 саҳар я ошинаҳо райда. бардурои азизам, камтар вақтам хуш буд, қайттон хеле чақчақ кардам. худованд зинда бошен, сарбаланд бошен. ягон гапи паста баланд гуфта бошам, пешаки бахшиш мепарсам. бардурои азиз, бисёри одамое ки мада подписатсия кардагиянд, мисоли як моҳ думоне хеле шид мара тамошо мекунанд. бисёри ам бардуро медонанд ки ма вақтам хуш боша, кам қайттон шухӣ мекунам. зинда бошен бардурои азиз. саротон дарда набина худованд. ва чӣ орзуи ҳавасе неке дорем, ба орзуи ҳаваси нектон бирасем бардурои азиз. касе ки орзуи замин дора, орзуи хона дора, орзуи квартира дора, ба орзуотон бирасем худованд. ибад навори хонаҳои имрӯза чизе ки арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хеле нархҳои зур буда. лайку подписатсияро фаромӯш накунед. дар комментария я 3-4 комментария бинависен да. бинависен савдотиҷӣ ба пеш, ё бинависен ки беҳтарин видео, ё бигӯен ки зур чақчақ мекунӣ. Хаяка.